Муҳтарам аъзои Шӯрои Амният, ҳозирини гиромӣ, ба ҷаласаи Шӯрои Амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои доимӣ ва аъзоёни Шӯрои Амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони Палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои низомӣ, судҳо ва як қатор роҳбарони вазорати идораҳои дахлдори Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват шуданд. Тавре ки дар хотир доред, чанде пештар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақоми олии қонунгузории кишвар пешниҳод гардид. Дар паёми президент аз ҷумла зикр гардид, ки мо кирдорҳои коррупсиониро маҳкум мекунем ва мубориза бо ин падидаи номатлубро яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти давлат мешуморем. Бинобар ин мо тасмим гирифтем, ки дар ҷаласаи васеи Шӯрои Амният масъалаи мубориза бар зидди коррупсия ва тақвият бахшидани тадбирҳо мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор дода шавад. Ман борҳо таъкид намудам, ки ҷиноятҳои коррупсионӣ кирдори хавфноки зидди давлатӣ буда, обрӯи эътибори давлатро дар ҷомеа ва дар арсаи ҷаҳонӣ паст мекунад. Коррупсия ҳамчунин пояҳои давлатро суст ва вазъи ҷамъиятиро ноусвор мегардонад. Мардум имрӯз аз раванди тораф реша давонидани коррупсия дар соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа ва аз фаъолияти сусти мақомоти давлатӣ дар самти мубориза бо ин падидаи номатлуб изҳори нигаронӣ мекунад. Мо дар ҷаласаи имрӯзаи Шӯрои Амният бояд риояи интизоми молиявӣ, истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, пешгирӣ намудани исрофкорӣ, тасарруфи амволи давлативу ҷамъиятӣ ва паҳлӯҳои дигари ин масъаларо ҳаматарафа таҳлил намуда, роҳҳои коҳиш додани ҷиноятҳои коррупсионӣ ва умуман ҷинояткориро дар кишвар пайдо кунем. Дар кори маҷлис аъзои доимӣ ва аъзои Шӯрои Амният, ҳайати роҳбарии Палатаи ҳисоб ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва як қатор вазорату идораҳои дахлдор иштирок намуданд. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон коррупсияро кирдори хатарноки зидди давлатӣ номида, таъкид дошт, ки ин амали нангин обрӯи давлатро дар дохил ва хориҷи кишвар коҳиш дода, асосҳои давлатдориро заиф менамояд. Аз ин хотир таъкид гардид, ки мубориза бо ҷиноятҳои коррупсионӣ яке аз роҳҳои асосии таъмини амнияти иқтисодӣ ва умуман амнияти давлат аст. Барои татбиқи босамари сиёсати давлатӣ дар ин соҳа, пурзӯр намудани интизоми молиявӣ, истифодаи босамар ва мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, роҳ надодан ба исрофкорӣ ва муборизаи беамон бо ҷинояткории коррупсионӣ зарур шумурда шуд. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон коррупсияро дар баробари терроризму ифротгароӣ аз ҷумлаи мушкилоти глобалӣ номида, ба он муборизаи беамон эълон намуд. Таваҷҷӯҳи зиёд ба пурзӯр намудани мубориза бо ҷиноятҳои коррупсионӣ дар тақсимоти ғайриқонунии замин барои сохтмони хонаҳои истиқоматӣ ва ҳамчунин дар таъин ва пардохти нафақаҳои маъюбӣ зоҳир карда шуд. Дастур дода шуд, ки барои пурра баргардонии маблағҳои зарари молиявии ошкоршуда чораҳои муассир амалӣ карда шаванд. Ташвишовараш он аст, ки барои саривақт ва пурра барнагардонидани ин маблағҳо ягон шахси мутасаддӣ ба ҷавобгарӣ кашида нашудааст. Пурсида мешавад, барои чӣ санҷиш кардед? Вақти зиёд, хароҷоти зиёд, сарсону саргардон кардани хизматчиёни давлатӣ. Гузашта аз ин, супориш дода шуд, ки аз як модда ба моддаи дигари хароҷотӣ гузарондани маблағҳои буҷетӣ манъ карда шавад ва маблағҳои зиёдатӣ дар чунин моддаҳо боқӣ монда ба буҷети давлатӣ баргардонда шаванд. Маблағҳое ки шумо муайян мекунед, он аллакай аз буҷетҳои маҳаллӣ хароҷот нишон дода шудааст. Барои ҳамин пурра маблағҳое ки барқарор карда мешавад, ба буҷети давлат ба як суратҳисоб ворид карда шавад ва назорат кардан дар кор аст. Ҳамзамон бо ин, бо мақсади пешгирӣ намудани истифодаи ғайримақсадноки маблағҳои буҷетӣ ва дигар маблағҳои ба онҳо баробар карда шуда, амалияи аз як модда ба моддаи дигар гузаронидани маблағҳои мазкур қатъиян манъ карда шавад. Аз дастгоҳи иҷроияи президент сар карда як тенденсияи бисёр ганда, бисёр вазорату идораҳо дар вақти таҳияи буҷетҳо дар як моддаи хароҷот хароҷотро зиёд нишон медиҳанд, дар моддаҳои дигар вай ва қисмати нимсолаи соли охир баъд сар мешавад. Мана дар ин модда вай мондасту, ҷаноби олӣ, Муҳтарам вазири молия, мо ина бояд ин моддада барему, баъд ваки ин кор мақсаднок карда мешавад. Маблағи боқимондаи буҷет кадом моддае набошад, пурра ба буҷети давлатӣ баргардонида. Маблағҳое ки истифода намешаванд, пурра ба буҷети давлатӣ баргардонида шавад. Доир ба пешгирии ҷиноятҳои коррупсионӣ аз ҷониби кормандони худи мақомоти назоратӣ супоришҳои қатъӣ дода шуд. Бояд нисбат ба чунин санҷишгарон, ки баъди санҷиш гузаронидани онҳо ҳолатҳои камомад ва тасарруфи маблағҳо муайян карда мешаванд, чораҳои қатъӣ то ҳадди аз вазифа озод кардан ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан андешида шавад. Мана ина дар қонун ҷорӣ мекунед. Он чӣ мешудааст? Намояндаи як сохтори назоратӣ тафтиш мекунад, ахборот метиҳад, ки ҷаноби олӣ, ҳамаш дуруст. Баъди 5 моҳ палатаи ҳисоб мекунад, 10 миллион кам омад. Чи аст инҷа? Рӯи рост коррупсия, порагирӣ аст. Рӯи рост, ягон чизи дигар нест. Вай тафтишгар бояд дар назди қонун ҳатман бояд ҷавоб гӯяд ва дар сохтор умуман бояд кор накунад, аз кадом сохтори назоратие набошад: корманди прокуратура аст, палатаи ҳисоб аст, агентӣ аст, андоз аст. Ҳамаш як тараф. Донишкадаи такмили ихтисоси баъди дипломии кормандони тибби Вазорати тандурустӣ 28 рӯз зиёд кашол ёфтааст. Як сохтори кӯчак аст. Чӣ шудаги инҷо? Савдо, савдо ин ҳаст, савдо. Натиҷаи санҷиш баробар пешниҳод карда намешавад. Дар дуруи дипломат мегардед, савдо мекунед. Ҳамин қадар метиҳед, ман шумода нависа метиҳам. Ё пеш аз санҷиш рафтан ман омада истодам, ҳамин қадар вай мешавад, ман омада истодам, тайёритона бинед. Як сохтори дигар кунем, шуморо назорат кунад. Дар дасти ман аст. Ман имрӯз барои чӣ ин қадар бо эҳсосот вай мекунам? Чунки худам таъсис додам, худам дар сохтори ҳамин сохтора қариб ки дар Вазорати корҳои дохилӣ барҳам додам. Ин солҳои пештар буд, мақсад раёсат буд доир мубориза алайҳи ҷиноятҳои иқтисодӣ ва коррупсия. Зиёда аз 400 нафар кор мекард, ман барҳам додам. Ҳамон замоне буд, ки ира ман бар маълумот шумо меорам, муқоиса кунедон. Ҳамон замоне буд, ки акнун мардуми мо ба муҳоҷират мерафтанд, акнун каму беш ором шуда, содироти меваи сабзавот буд, ба перевод буд, ба воситаи бонкҳо. Чӣ кор мекарданд баъзанош, баъзе кормандони коррупсия имрӯза? Бар ин назорат мекарданд бонкҳоро, ки перевод гирифт, ки қарз гирифт, биркаш мекарданд, ба даст мебурданд. 200 000 мегирӣ, 100 000-ша мара метиҳӣ. Ман барои ин барҳам додам. Ман манъ кардам мудохилаи кормандон тамоми аз прокуратура вай карда, системаи пулию банкию молия манъ карда, фармон қабул кардам. Мардум метарсид ба банкҳо гузародан маблағ. Имрӯз дар кадом гӯшаи деҳа бошад, маблағша мегирад, доллар қатӣ мегирад, сомонаи қатӣ мегирад, пули вай қатӣ мегирад, мегирад. Ман хулоса баровардам: чӣ қадар сохторҳои назоратӣ зиёд шавад, ҳамон қадар сатҳи коррупсия зиёд мешавад. Ҳамчунин ҳодисаҳое низ ошкор карда шуданд, ки мутахассисон бархилофи талаботи нақшаи корӣ ва фармони роҳбарияти агентӣ фаъолияти субъектҳоеро мавриди тафтишу санҷиш қарор доданд, ки дар нақша ё фармон пешбинӣ нашудааст. Ман ҳар сол тасдиқ мекунам, ман тасдиқ мекунам фаъолияти кории агентиро, нақшаи солонаро, кадом сохтору мақомотро ман тасдиқ мекунам. Ин чи аст? Ин рӯи рост заказ аст, ин рӯи рост ҳадафи нопок дорад. Ман мефаҳмам, баъзан делои ҷиноятӣ бошад ё ки аз ҷаноби прокуратура дархост мешавад, ё ки ягон сохтору мақомоти дигар, ки фаврӣ санҷиш кардан дар кор, лекин аксарияташ вай мақсаднок ҳадаф қатъӣ аст. Ҳам ариза ташкил мекунем, ҳам худмон месанҷем, ҳам баъзан корҳои дигар мекунем. Ин хел фактҳо ҳам аст. Ҳатман бояд ҳамун кадра миёншикан кунем, ҳатман қасдан. Ин фактҳо ҳам аст. Таъкид гардид, ки ҳадафи асосӣ на ҷазо додану маҳбас кардани қонуншиканҳо, балки пешгирии ҷинояткорӣ ва тарбияи ҳуқуқии аҳолӣ аст. Барои як кадра тарбия кардан чӣ сол лозим аст? Вазифаи мои шумо, вазифаи агентии палатаи ҳисоб, прокуратура, дигар танҳо вазифаи хизматии мои шумо ин маҳбас кардан нест, зери панҷара бурдани шинондани шаҳрвандон нест, пешгирӣ кардани ҷиноятҳо аст, корҳои профилактикӣ бурдан дар кор аст, сатҳи маърифатнокии ҳуқуқии шаҳрвандонро баланд бардоштан дар кор аст, ки даст ба ҷиноят назананд, даст ба қонуншиканӣ назананд. Ё ин ки меравад раиса маҷбур мекунад, ки се каста мара ҷои замин метиҳӣ, не ки гуфт тамом. Раиси ҷамоат чорта раиси ҷамоат гирехта дигар кишвар рафтагӣ. Аз дасти кӣ? Аз дасти корманди коррупсия ва прокурор. Барои чӣ? Замин мети мана. Ҳамин хел вай мекунем, ки мо намедонем, намешнавем, ин ахборотҳо нест. Таъкид гардид, ки фаъолияти мақомоти назоратӣ бояд шаффоф бошад ва кормандони онҳо бо мардум пайваста дар тамос бошанд. Барои муборизаи босамар бо коррупсия маълумоти ҳамаҷониба дошта бошанд. Шумо ки чӣ гуна нафас мекашад дар кадом шаҳру ноҳия бояд донед, кадом хизматчӣ чӣ интизом дорад, хоб чӣ манбаъҳои даромад дорад, аз куҷо кору зиндагиш, ранги оина бари дар пеши шумо бояд бошад. Шумо афкори умурро бояд омӯзед. Дур наравед, равед бозор равед, мефаҳмед чӣ фоизаш рост аст. Овозҳое мешавад, мегӯянд дар куҷо кадом корманд чӣ корда машғул аст, дар кадом донишкадаи олӣ кадом омӯзгор чӣ корда машғул аст. Ҳаст омӯхтан дар кор. Мо дар як ноҳияе ки 15 000, 20 000, 100 000 аҳолӣ дорад, намедонем ки чӣ вазъият аст, намедонем ки кӣ бо чӣ кор машғул аст, намедонем. Агар ки надонед, хубаш кор кардан дар кор нест. Агар ахборот маълумот надошта бошед, шумо ҳатман ба хатогӣ роҳ медиҳед. Чунон ки сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон тазаккур дод, парвандаҳои ҷиноятии беасос ҳам ташкил карда мешаванд, ки ҳадаф аз онҳо пора ситондану қатъ кардани тафтишот аст. 630 парванда нисбат ба 839 нафар бо асосҳои пешбинӣ намудаи қонун қатъ карда шудааст. Бояд гуфт, ки дар паси ин парвандаҳо на танҳо шахсони гумонбар, балки аҳли оила ва наздикону пайвандони онҳо истодаанд. 839 нафар, ана бигирем 800 нафар, як оила ба 6 нафар, чанд ҳазор мешавад? Ҳамун оиларо ҳисоб кунед, хешу ақрабоша не. Ҳамин ҳазорҳо нафар аз сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумат норозӣ бошанд. Баъзан дар ҷои холӣ, дар ҷои ором, аъзои ҷомеаи ором проблема мекунем. Кормандони низомӣ баъзан, хизматчиён, кормандони прокуратура, милитсия, коррупсия ва дигар хизматчиён барои як касофат, ки манфиати шахсиша аз ҳама манфиатҳо боло гузоштагӣ аст. Ҳаст ин, худатон нағз медонед. Солҳои пештар баъзан сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Истаравшану вилоят мондам, вилоятро ноором кардам. Як вилояти шух, ки қадар мардум тинҷи ором буд, мардумро ба по хезондам. Барои чӣ? Барои бо рафтори ғайриинсонии худашон. Аммои шумо аксариятон кадрҳои ҷавон ҳастед. Ин давлат ва ин сарзамин, Тоҷикистони азиз, ин ватани танҳо як роҳбари давлат нест, ватани ҳамаи мои шумо аст. Обод кардан дар кор, заҳмат кашида обод карданамон дар кор, бунёд карданамон дар кор. Дар ҷараёни маҷлиси имрӯзаи Шӯрои амният ҳамчунин ҳисоботи роҳбарони палатаи ҳисоб, агентии назорати давлатии молиявӣ, мубориза бо коррупсия ва дигар сохторҳои марбута низ шунида шуд. Зимни ҳисоботи раиси палатаи ҳисоб Дилмурод Давлатзода аз ҷумла иттилоъ дода шуд, ки дар 2 соли фаъолияти ин сохтори навтаъсис қариб 340 санҷиш гузаронда ва беш аз 85 миллион сомонӣ маблағ ба бюҷети давлатӣ баргардонда шудааст. Танҳо зимни як санҷиш дар Бонки миллии Тоҷикистон ба андозаи 15 миллион сомонӣ дар дастгоҳи марказии ин ниҳод зарари молиявӣ ошкор ва 10 миллион сомонӣ ба бюҷети давлатӣ ворид карда шудааст. Корҳои зиёд дар самти санҷиши лоиҳаи буҷети давлатии кишвар, ки аз вазифаҳои асосии палатаи ҳисоб ба шумор меравад, анҷом дода шудааст. Президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон дастур дод, ки фаъолияти молиявии Бонки миллии Тоҷикистон аз ҷониби палатаи ҳисоб ҳар сол санҷида шавад. Вақте ки палатаи ҳисоб рафта санҷиш карда баромадан, ягон ҳисоби китоби хоҷагидорӣ надорад бонки миллӣ. Чанд ки хостанд вай карданд, аз муовино миллион барои қарзи вай гирифтанд, миллион. Диге хона бихар, хона харидааст. Мошин 100 000, 50 000, 150 000 оформи кардагӣ. Ҳар сол санҷиш карданд, ҳар сол. Як сол не, ҳар сол. Масъалаи буҷета, таҳияи буҷета. Буҷет як марказӣ не, вазорат не. Вилоятҳо, шаҳрҳо, ноҳияҳо. Сохтори нав аст. Масъалаи палатаи ҳисоб. Интихоб ҳаст, баъзан маълумот омада, ман шуморо 2 бор даъват карда огоҳ кардам. Маротибаи сеюм даъват намекунам. Мебаранд кашола карда аз гӯшаш маҳбас мекунанд. Кормандаи палатаи ҳисоб. 100 нафарам инҷа? Ина 100 нафар як бори дигар ман шуморо бовар карда вазифаҳода интихоб карда вай кардем. Буҷети давлата бигем таҳия ва ҳама чи ҳаёти мамоти давлата дар дасти шумо додем. Агар хиёнат кардин, бозор кардин, ина ма огоҳтон кардам расман, чунки маълумот манда омада истодааст. Баъзанатон чӣ кор карда истодед? Назди қонуна ҷавоб мегӯед. Ягон бахшиш намешавад. 10 та унвони қаҳрамонӣ дошта бошед, назди қонуна ҷавоб мегӯед. Агар аз роҳбар кормандон шумо содиқона кор кунед, 50% муваффақияти кор мешавад. Кадом сохтори буҷетӣ наравед, палатаи ҳисоб корманда шумо аллакай дигар роҳи дигар надорад. 1000 миллион коррупсияда даст мезанед, 100 миллионда хиёнат мекунед, миллиарда хиёнат мекунед. Ман баъзан супоришҳоро шуморо додам дар бораи маблағҳои калон. Миллиард, 1,5 миллиард, 2 миллиард сомонӣ хароҷот шудааст як объектда. Ман ҳисоб додам ки ҳар сол пагам маблаға ҷавоб гуфтанд дар кор. Ки мақсаднок, масалан соҳаи энергетика ба, нақлиёт ба, миллиардо хароҷот кардем, миллиард, 1 миллиард доллар соати нақлиёта хароҷот кардем. Ин маблағи давлат аст, маблағи вазир нест. Ҳамаатон фарзандони маро ватандори ҳамин сарзамин. Содиқона кор кунед. Маошотон бад нест. Ҳамхел не? Мана боз аз 1 сентябр бо бай мешавад. Оҳиста оҳиста бо дар назар дошта шавад, мебинем. Мо функсия ва вазифаҳои зиёд додем шумо. Фаҳмомед? Палатаи ҳисоб ва функсия вазифааш бениҳоят дар асоси қонун васеъ аст. Ва ҷиддӣ. Натарсед. Натарсед. Дар чорчӯбаи қонун кор кунед, натарсед. Мешавад тартиби низом. Содиқона хизмат кунед. Нав таъсис додем, ҳар як кори нав бевай намешавад. Лекин ман барои шумо тамоми шароитҳои ва имконият додам. Штат гуфтем, вай дар рафтам. Интихоб карданда интихоб кунед. Назорат ҳам мекунем. Назорат ҳатман мекунем. Аз ҳар як корманд мо назорат мекунем. Декларатсия пур кунанд. Декларатсияро назорат мекунем. Мети мо месанҷем. Ҳар як хизматчӣ декларатсия пур мекунад. Даромадаша. Чӣ моликият дорад? Меоем ба ҳисобша. Месанҷем, кор кунад, ҳалола шавад, маошаш хати. Хизмати содиқона кард, хизматошона қадр мекунем. Директори Агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия Абдуфаттоҳи Ғоиб доир ба фаъолияти 5-солаи ин сохтор ҳисобот дода, аз ҷумла иттилоъ дод, ки дар ин муддат ба андозаи қариб 1 миллиард сомонӣ зарари молиявӣ ошкор ва наздики 600 миллион сомонӣ барқарор карда шудааст. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон таъкид дошт, ки тамоми маблағҳои зарари молиявӣ ошкоршуда бояд баргардонда шаванд, вале на ба ҳисоби бонкии ҳамон сохторҳо, балки ба буҷети давлат. Камбудиҳо бениҳоят зиёд аст. Масъалаи ҷобаҷо кардани кадрҳо. Ай бас, рост гӯ, ман таҳлил кардам, таҳлили чӣ хӯр? Ман фаъолияти кории агентиро, дигар сохторҳои назоратиро 300 нафар зиёд. Қариб ки 80% иваз шуда дар 5 сол. 80%. Ҳамхел нест? Иваз барои чӣ шудааст? Ҳоло инҷа мо мегӯем 15 кас даст ба коррупсия. Ин чи ки коррупсия дастгир кардем? Ҳамин 300 нафар ба камбуди аз соҳа вай кардагиаст. Камбуди роҳ додад. Яъне интихоб кардан, механизми интихоб кардани кадрҳо ба талабот ҷавобгӯ нест. Мо дидам мондакор аз нав. Ин як. Дуюмаш, кормандон ҳастанд, ҳаминҷо даъват кардем. Ман гуфтам, ман 1% гуфтам, бародарон. 1% марк шудам. Шумо аз манда медонед. Содиқона, ҳамин Тоҷикистон як кишвари хурдакак ҳастем. Агар варақ занем, решаи ҳамаи мо шумо як аст. Хиёнат кардем, ба кӣ мекунем? Ба худмон мекунем. Ба ҳеҷ каси дигар намекунем. Ҳамин ҷиноят ҷинояте аст, ки дар арсаи байналмилалӣ бениҳоят обрӯи давлата коста мекунад. Вақте худи кормандони коррупсия ба ин тамоман вай аст. Ва бовар кардем, назорат кунед. Механизми назоратам фаромӯш накунед. Мардум мегӯяд, яке бародарон ҳамин хел натиҷаи кор бошад, ман ягон чи ваем намеравад. Камбудиҳо бениҳоят зиёд аст. Як хариди фурӯши замин, ҷамоатҳо, раисо, кормандони замин, кормандони прокуратура, кормандони худатон, дигар чиновникҳо чӣ кор карда истоданд? Чӣ пеши роша гирифта наметавонед? Худат даст метавонед. Ҳатто аз номи президент ҳам истифода мебаранд. Аз номи ҷияни президент гуфта истифода мебаранд. Тафтиш кунед. Ҷияни вай барои назди қонунда ҷавоб шуд. Барои ман назди қонун барои ҳама як аст. Мана ямон нашудааст. Шикоят да? Ҷияни президентира карда, бархамаш кун. Санҷ, бархамаш кун, назди қонунда ҷавоб гӯ. Санҷиш кардан ки аст? Сета корманди коррупсия, корманди прокуратура. Аз номи ҷияни президент. Ма бас кардӣ. Ҳамин хел заминҳоро аз худ намекунанд. Криша доранд, бути русо ва мекунанд, криша. Ки аст? Ё низомӣ аст, ё сохтори прокуратура аст, ё ки коррупсия аст, ё дастгоҳи иҷроияи президент аст, ё ягон вазир, ягон каси дигар. Ҳамин мардуми оддии бечора замин бебахшед меравад, замин фурӯшӣ мекунад. Корманди прокуратура шаҳра дастгир кардӣ, Шарипов. Корманди кадро, наздики хати. Аввал санксия надодед он. Корманди прокуратура, бизнес дар шаҳри Душанбе. Корманди кадрои прокурори шаҳрӣ. Як корманди оддӣ. Чӣ хел мардум бояд вай накунад? Дӯстони азиз, чӣ гуна? Чӣ мардум чӣ мегӯяд аз роҳбари давлат? Ҳаст нафаре ки ҷон мекунад, як авлод 15-16 нафар дар як хона наметавонад як порча замин гирифта барои фарзандаш вай кардан. Мо шуморо сохторро барои чӣ таъсис додем? Шумо назорат накунед, палатаи ҳисоб назорат накунад, прокуратура назорат накунад. 8 миллион, қариб 9 миллион шудааст аҳолии Тоҷикистон. Давлат бедарвоза буданаш дар кор нест. Воқеаро дидесен, ҳамин беинтизомӣ, ҳамин риояи накардани интизоми давлативу қонунияту таъмини волоят ба чӣ оварда расондааст? Мо дар ҷои холӣ таъсис додем. Артиши миллӣ, қувваи мусаллаҳ шуморо оҳиста, оҳиста, оҳиста. Мардум мову шуморо нигоҳ мекунад. Халқ мои шумо. Бо мегӯям, маблағи кам нест. Имрӯз 16 миллиард фақат буҷет. Ғайри 3 миллиард доллариги сармоягузорӣ аст. Ӯ ҳам маблағи буҷет ҳисоб мешавад, чунки сармояи давлатӣ аст, қарзи давлат аст. 3 миллиард доллар. Назорат кардан монда кор. Тоҷикистон мешавад обод. Агар бо назорат кунем, даромад аз ин зиёд мешавад. Дорухона месозӣ, раҳа месозӣ, касалхона месозӣ, маошам баланд мекунӣ, нафақаам баланд мешавад. Сатҳу сифати зиндагии аҳолиро хуб мекунем. Ҳар як корманди агентӣ ҷиноят содир мекунад, бебахшед, камбудии шумо камбудии роҳбари давлат мешавад. Бинетон, хулоса бароред. Ман рост шагум, ман шӯрои амният рафта истодааст, қарор имрӯз қабул мешавад. Ман рост шагум, на он қадар қаноатманд ҳастам фаъолияти корӣ. Тамоми шароит чизе ки гуфтем, мо барои шумо муҳайё кардем. Минтақаҳода гуфтем, мо додем. Билетон мо месем, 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 баъд як вай мекунем, ҳайат мегузаронам, баъд дастгир. Ман ҳамон мулои шаҳри нав. Наход ҳеч ка мо наидем. Дар ҳамон ҷо коррупсия ҳам ҳаст, суд ҳаст, прокурор ҳаст, хоб раис ҳаст, раиси ҷамоат ҳаст, амният ҳаст, корҳои дохилӣ ҳаст, духтур ҳаст, маълим ҳаст. Бародаро, ҳамин баъди ҳамин қадар вай нав дидем. Мана ҳозир гуфта истодааст. Аксарияти чиновникҳо рафта мебахшед. Ӯ қаври сари қаври падарша 70-80 гура ҳавор карда, ӯ коре кардааст. Мардуми оддӣ бурда ӯ хел пул надорад. Мардуми оддӣ бурда мана духтари гудаки 10 солаша туҳфа кардааст. 10 сола духтарака аз ҳисор падару модараш бурда туҳфа кардааст. Пушту поҳошам мемолад. Ғайри ӯ занҳои вай надидем ягон кас мо. Ё ки дигарошам ҳозир дар ҳамон шаҳри ноҳияи мана ҳастем, аксарияташ ҳам хир аст. Прокурори генералӣ Юсуф Раҳмонов зимни ҳисобот аз ҷумла иттилоъ дод, ки дар мубориза бо коррупсия саҳми ин сохтор ҳам намоён аст, вале камбудиҳои ҷиддӣ низ ба назар мерасанд. Чӣ гуфт, ҳамин манфиатҳои сохторӣ аст. Ҳеҷ ҳамин прокуратура вай намекунад, ки агентии назорати молиявӣ ва коррупсия кораш баъзан кормандо вай намекунанд, ки фаъол бошад. Ҳастанд камбудиҳои коррупсия ҳаст, баъзан муфаттишҳо таҷриба надоранд, дар вақти тафтишот ба камбудиҳо роҳ метиҳанд. Саросимягидаро метиҳам, ман ишора кардам, чӣ қадар делои ҷиноятишон вай шуд дигар. Лекин ҳамин чиза мо аз байн бурда монда корда. Ман ҳамин як камбудиҳои кори байни кормандони прокуратура ва худи агентии назорати молия ва коррупсия дар ҳамин аст, ки самаранокии фаъолияти ҳар ду сохтор на ба сатҳе аст, ки ба талаботи қонуни доир ба прокуратура ва ё ин ки агентӣ ҷавобгӯ бошад. Монеа мешавад. Як мисоли оддӣ, ҳамин корманди прокуратураи шаҳри Душанберо вай карданд, агентӣ вақте ки муайян мекунаду муроҷиат мекунад барои санксия, кормандони прокуратура генералӣ чон мегирезонанд як моҳ. Яъне агар ҳисобота меравад, ки коррупсия, корманди прокуратура коррупсия дастгирӣ кард, маълумот меравад. Фарқаш чи? Қонуншиканӣ ҷиноят карда, назди қонун бояд ҷавоб гирад. Вай корманди прокуратура аст, вай корманди агентӣ аст, вай хизмат яки раиси ноҳия аст, шаҳр аст, вилоят аст, вазир аст. Ҷиноят кард, дар назди қонун бояд ҷавоб гӯяд. Ана ҳамин чиза мо бояд вай кунем. Як моҳ сарсону саргардон, бисёр ҳуҷҷатҳо дигароша аллакай вай карданд, яки баъди як моҳ дастгир шуд ку. Ин як нест, як ҳодиса нест. Вақте ки вай мекунанд, санксия не. Меравам, мо медонем, баъзан бениҳоят шохсу одамоне ки таъсир мерасонанд, дигар мекунанд, ин чи ҳаст? Ана инро аз бай бурдан дар кор рамон. Дар чорчӯбаи қонун аст. Вақте тафтиш кард баромад, агар беасос бошад, дар назди қонун ҷавоб медиҳад. Шумо прокурор ҳастед, шумо вазифатон назорат кардани якхелаи иҷроиши қонунҳо дар қаламрави мамлакат. Аз шумо да боло дигар як сохтор нест. Дар ҳама ҳолат шумо назоратчӣ ҳастед. Назорат мекунед. Муроҷиат кардааст, асос дорад, далел дорад, хомакӣ аст. Баъзан ҳолатҳо мешавад, ки ҳамкорӣ кунед. Як масъалаи ҷиддӣ, масъалаи замин, хариду фурӯши замин. Рамонов, шумо дастгоҳ кор кунед, ман медонем. Ман суҳбатам гуфтам. Чӣ кор кунам ман? Чӣ сохтор вай кунам бо? Чӣ хел назорат кунем амина? Ҳамин қадар вай рафта истодааст, ки тамоми қаламрави мамлакат ҳамин кор аст. Тамоми шаҳру ноҳияда прокурор дорем. Ҷаноби олӣ, кӯшиш мекунем қонуншиканиҳо дар ин самт камтар шаванд. Сахт раисои вилояту шаҳру ноҳиё, кумитаи замин, ҷамоатҳо. Бе ино намешавад. Ҳамин мои шумо дар ягон ҷо мерем, бе ҳамин иҷозат вай мерем, замина хона мекунем, як санг мемонем. Кӣ дод иҷозат? Раиси ноҳия, ҷамоат, сохтори замин. Бисоз мегӯяд, вай кинем, ман надидам. Вақте ки вай кани сохтан гирифтем, хай муроҷиат кунем, баъд вай мекунем, мара даъват мекунем, вай мекунем, вай қонунш мекунем. Дар бораи қонуншиканӣ мегӯям. Гап дар бораи волояти қонун меравад, интизом меравад, хизмати ки риояи хизмати давлатӣ меравад. Прокурор прокурор буданаш дар кор. Эй мардум, прокурор прокурор аст. Бо мегӯм, ки надзиратели вай қонун як сохтор аст, дигар нест. Наход мана худат дар дастгоҳ кор кардӣ, наход мо кори дигар вай надошта бошем, ки прокурор бошад, прокуратура бошад, дигар сохтору мақомот дошта бошем. Як проблемаи баъзан ҳамин проблемаҳои вай мондааст, пеши роҳша гирифта натонем. Агар мо замин ҳукумат надода бошем, мардумда садҳо ҳазор гектар замин додем, мо садҳо ҳазор гектар барои замини назди ҳавлигӣ, барои хона сохтан надода бошем, дигар гап. Қонунан ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ин проблема аст. Мана прокурорҳо хезетон айҷо, муовинои прокурори генералӣ, ин вазифаи ҷонии шумо ҳам аст. Як камбуди прокурори генералӣ нест. Як хелшад садқаи вазифаҳои иззати эҳтироми роҳбари давлат. Ҳамин хел ката кор бора бини, як андеша кунед, 10 сол пеш суратон намонед, хонатон да суратотон, кӯдакотон портрет ки бинед, чӣ ранг набуд доштем? 15 сол пеш чӣ ранг набуд доштем, ҳозир чӣ? Чӣ хонаву дар доштед, ҳозир чӣ? Чӣ моликат доштед, ҳозир чӣ? Оё шукрона карда кор намекунед? Содиқона дар куҷо будем? Кӣ даъват кард? Кӣ интихоб кард? Кӣ таъин кард? Ягон нафари шуморо ман супориш додам, ки фалон деларо дигар кунед? Ҳазору як тараф мегардонед, баъза делаҳои пул одамони вай дорад. Коррупсия кофта гаштем. Ҳастанд кадрои содиқ, имрӯз проблема нест. Яхират баъзен то ҳамин дараҷа курнава кардем, аз даруни хок бароварда оварда, имрӯз лампасоро мебинем, вая мебинем. Пешниҳод кун, Ҳамаи муовинои аввал муовини прокурорро аз вазифашон озод, прокурори вилоятам озод. Ҳастанд кадрои содиқ. Имрӯз проблема нест. Вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода зикр намуд, ки таи 5 соли гузашта аз 11741 ҷинояти коррупсионӣ сабт шуда, 4453 тоаш аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ ошкор гардидаанд. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон ба вазири корҳои дохилӣ супориш дод, ки дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо мардум бевосита мулоқотҳо доир намояд, то ки арзу доди онҳоро аз ҷумла доир ба қонуншиканиҳои худи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шунида, барои бартараф кардани камбудиҳои ҷой дошта чораҷӯӣ намояд. Таъкид гардид, ки барои ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ ва таъмини волоияти қонун бояд бо мардум дар алоқаи доимию бевосита бошед. Умуман аз фаъолияти кории кормандони милитсияи тоҷик қаноатманд ҳастем. То имрӯза дар бисёр ҷойҳо дар мубориза алайҳи экстремистон, террористон, ҷинояткорони муташаккил ҷони худро нисор карда, амнияти миллӣ, тартиботи ҷамъиятиро таъмин карда истоданд дар шароитҳои душвору вазмин. Баъзан камбудиҳои коррупсионӣ, ки ҳозир ман номбар кардам, дар вазорати корҳои дохилӣ кормандон баъзан аст, нисбатан кам шуда истодааст, лекин кор кардан накун. Кормандони шумо, ки дар аксар шаҳру ноҳияҳо аст, хуб мешавад, ки гоҳ-гоҳ ҳамчун вазир дар шаҳру ноҳияҳо рафта рӯзи дарҳои кушода эълон кунем, ки шаҳрвандон шаҳру ноҳияе ки ҳастанд биёянд, пешакӣ эълон кунед, то мардум арз дорад, шикоят дорад, аз болои милиса дорад, дигар дорад. Ба шумо хубаш, ки камбудиро сари вақт пешроша гирем ва назорат кардан, тарбия кардан монад. Дар ҷавоб шумо бештар хуб медонед, корманди прокуратура 4-5 кас бошад, корманди милисия дар шаҳре ки аҳолӣ 50-60 ҳазор бошад, камаш 60-70 нафаранд. Онҳо ҷамоатҳо ҳастанд. Ҳозир бо мана нозирони минтақавӣ масалан медонанд ҷамоат дар кадом ҷода чӣ гап аст. Дар ҳамонҷо милитсия, прокуратура, суд, амният дигар дар якҷоягӣ кор кунем, ин қонуншиканиҳо мегӯям вай бештар кам мешавад оҳиста оҳиста. Мо мардума дар чорчӯбаи қонун кору зиндагӣ кардан одат кунонда монда. Раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Маҳмадтоир Зокиров доир ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин пеш аз ҳама барои сохтмони манзили истиқоматӣ ҳисобот дод. Тенденсияи зиёд содир шудани ҷиноят дар кормандони кумита сол ба сол зиёд шуда истодааст. Соли 2010 26 адад ҷиноят нисбати 19 шахс, соли 2014 38 адад ҷиноят нисбати 36 шахс. Кормандони кумитаро гуфта истодам. Зокиров, чаро масъулият аз худатон дур мекунед? Аъзои ҳукумат ҳастӣ. Аъзои ҳукумат маънои фақат як кумитаи замина бар дӯш доштан нест. Ин вазифаи хизматият аст. Ҳамчун сиёсатмадор, ҳамчун аъзои ҳукумат тамоми вайда масъул ҳастӣ. Мо қарори ҳукумат қади қабул мекунем, барномаҳои ҳукуматӣ, барномаҳои давлатӣ қабул мекунем дар ҳамаи соҳаҳо. Барои 4 содиқ дар ноҳияи Бохтар, корманди кумитаи замини ноҳияи Бохтар $4000 вай карда гирифтааст. $9000 дар ноҳия барои ҳуҷҷатҳоро қонунӣ кардан шаҳри Ваҳдат. Зимни ҳисоботи вазири энергетика ва захираҳои об Усмоналӣ Усмонзода аз ӯ доир ба 88 миллион сомонӣ зарари молиявӣ, ки таи 5 сол дар ин соҳа ошкор шудааст, пурсида шуд. Тавре зикр гардид, 15 миллион сомонӣ зарар дар ин соҳа танҳо дар соли 2014 ошкор карда шудааст. Дар ҳисоботи вазири нақлиёт Шералӣ Ганҷалзода аз ҷумла иттилоъ дода шуд, ки дар ин соҳа 12 лоиҳаи инвеститсионӣ бо маблағи 892 миллион доллари амрикоӣ амалӣ мешавад. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон таъкид дошт, ки рафти иҷрои ин лоиҳаҳо, истифодаи мақсадноки маблағҳо ва сифати корҳои сохтмонӣ таҳти назорати доимӣ бояд қарор дошта бошад. Дар маҷлиси Шӯрои амният ҳамчунин вазири маориф ва илм Нуриддин Саид, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Нусратулло Салимзода ва раиси кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода ҳисобот доданд. Доир ба бартараф намудани камбудиҳои мавҷуда ҳамчунин ба вазири адлия Рустам Шоҳмурод, раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ Саймумин Ятимов, раиси суди олӣ Нусратулло Абдуллозода, директори агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустам Назарзода ва роҳбарони дигар сохторҳо дастуру ҳидоятҳо дода шуд.